Равон генерал Рамазон Раимзода вазири корҳои дохилии Тоҷикистон ба сафи докторони илми ҳуқуқ хоҳад пайваст. Қарор аст Раимзода рӯзи 29 декабри имсол дар комиссияи олии аттестатсионӣ ва ҳузури олимони ҳуқуқшинос рисолаи доктории худро ҳимоя кунад. Ҳамкорам Абдулло Ашуров бо матни ин рисола пурраошно шуд ва ҳоло бо мо дар студия аст. Ассалому Абдулло. Нахуст бигӯ ки мавзӯи илмии вазир чист ва кадом нуқтаҳои муҳим ба чашмат афтод? салом Шаҳло. Мавзӯи илмии Рамазон Раҳимзода фаъолияти ҷустуҷӯиву оперативӣ барои таъмини амнияти иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Рисолаи 582 саҳифаии Рамазон Раҳимзода ба доираи олимони ҳуқуқшинос аллакай тақсим шудааст. Рисолаи вазир дар шӯрои илмии ҳуқуқи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон тасвиб шуда барои ҳимоя ба комиссияи олии аттестатсионии назди президенти Тоҷикистон пешбарӣ шуд. Чун мавзӯи рисолаи доктории Раҳимзода амнияти иқтисодии Тоҷикистон аст, вазир ба буҳрони бонкҳо дар кишвар низ рӯ оварда сабабҳои сар задани ин буҳронро зикр кардааст. Раҳимзода дар ин рисола навиштааст, мушкили саривақт бознагаштани қарзҳои бонкӣ дар кишвари мо бинобар фарорасидани буҳрони байналмилалии молиявӣ сар зад, ки дар натиҷаи он шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ осемасар ба гирифтани қарзҳои калон пардохтанд. вазир менависад ки кормандони масъули бонкҳо низ бидуни арзёбии рискҳо баъзан вақт бо маслиҳати пешакӣ бемаҳдудият ба додани қарзҳо мусоидат карданд. Дар натиҷа қарзгирандагон пули бонкро бозпас дода натавонистанд ва бонкҳо дучори мушкил шуданд. Хуб Абдулло, бубин дар гузашта як пойгоҳи Дистернет дар Русия иддао карда буд ки гӯё дар рисолаҳои илмии чанде аз мансабдорони тоҷик асардуздӣ ва ё плагиатро ошкор кардааст. Оё эҳтимол аст ки рисолаи вазир ҳам зери зарабини ин пойгоҳ қарор бигирад? Шаҳло, Тоҷикистон ҳоло комиссияи олии аттестатсионии худро таъсис додааст ва генерал Раҳимзода аз нахустин мансабдорони баландпояи тоҷик аст ки дар назди ВАК ва ё комиссияи олии аттестатсионии худи Тоҷикистон рисолаашро ҳимоя мекунад, на Русия. Рисолаҳои мансабдорони дигар бинобар он ки дар назди ВАКи Русия ҳимоя шуда буданд ба дасти Дистернет афтод, аммо ВАКи Тоҷикистон худ мустақил аст. Гузашта аз ин рисолаи Раҳимзода ба масъалаҳои мубрами имрӯзи Тоҷикистон дахл мекунад, назири буҳрони бонкӣ ва эҳтимоли тағйироти сохторӣ дар вазорати корҳои дохилӣ. Яъне инҷо он масъалаҳое матраҳ мешаванд ки хоси дигар кишварҳо нест ва намешавад ин гуна матнро аз ҷои дигар копӣ кард. Аммо фаҳмо ҷолиб аст ки чӣ гуна вазир дар як ниҳоди калон кор мекунад, раҳбари як ниҳоди бузург ва сермасъулро бар дӯш дорад, вале барои эҷодкорӣ фурсат пайдо мекунад. бале Шаҳло, ногуфта намонад ки генерал Рамазон Раҳимзода ба ҷуз аз таълифи чанд китоби илмиву таълимӣ дар арсаи криминалистика ва кофтукови ҷиноӣ таъби шоирӣ низ дорад. маҷмӯи шеърҳои Раҳимзода таҳти тахаллуси эҷодии ниҳонӣ ба чоп расидааст. ба ҷуз ин вазири корҳои дохилӣ матни намоишномаҳои театрӣ низ эҷод мекунад. барои мисол моҳи августи соли равон театри академии драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ аз рӯи асари Раҳимзода намоишномаи дили модарро таҳия кард. Сипос Абдулло барои суҳбат.